استحصالات قندیل پروداکشن. Yo, BHMC История як бародармон Башта мешава ба арусуш Фотима Оҳанги дили зор 25 2018 баъди омадани хускор аллакай ту розӣ Фотима болои дила бо тамондиву рафтӣ ту фикр накардӣ рӯзои гузаштара қасама шикастиву рафтӣ ай барима шабу датаи хона интизором Фотима ту бо ёрӣ нав мегардӣ месӯзад вуҷуди ман ту мада дил надодӣ бугӯ да дили ту кияй ҳамсарат фарзандорай ишқ айби кияй рӯи мазори ма биреза ё бини коҳуд буро як гуле ваъда дода будам барои туи ҳамсари наву товардай гули мутама ма барои ту сохту майкафан фатай туйта ай сабзай болои гурум соз канан то ди аруси рӯзи туи дасармони ҳамсарта даро гӯш кунӣ оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ бу маро бу чашми гирёмам агар ки як лаҳза дардумо мекардӣ ҳис Фотима ту ай бари ман ҷудо намашидӣ ҳаргиз сурати ту ҳозир хотира пеши чашми манда худо шоҳид интизорум ҳама вақтра бо як овоз дар гӯши ман садои ту Фотима ту ки ҷо ай ма ба ҷои ту нахостан мо якдигара гирем дар оғӯш ҳозир ту дар оғӯши умара кардӣ фаромӯш се соли интизорӣ фақат ваъдаи холӣ як борам намепурсӣ ҳозир ту дар чӣ ҳаволӣ агар донистан хоҳӣ ту аҳволи мара будом барои ту месӯзам то охири умра то охиро нафас дар дили ма ту ҷоӣ баъди рафтани ту бари ма ба ту холӣ оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ бу маро бу чашми гирёмам оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ бу маро бу чашми гирёмам استحصالات قندیل پروداکشن.